салом алайкум дӯстон. Дар ҳолате ки каналҳо удалид мешавад, яъне ҳамаи каналҳо гум мешавад, бародаро, мо чӣ хел ёфтани каналҳоро бародаро барои шумо нишон медиҳам. Вақте ки ё нав мегирем, каналҳо запс кардаги нест, ё ки ягон гулак мақсад мекунад каналҳоро удалид мекунад, ҳамаш нов канелай. Мо чӣ гуна мақсад каналҳоро ҷустҷӯ мекунем ва сабт мекунем, ҳозир бародаро ма ба шумо нишон медиҳам. меню медурем, настройки антенна медурем, фарқ надорад кадом спуне ки мо инҷа интихоб мекунем. фарз кунем спуне ки ҳоризонса мемонем растгиҳо. бародаро агар дилагам боша, мисол мо свичерро мебинем, ай свичро тоғри мекунем А, Б, С, 1, 2, 3, 4 наштаги якӯи аст мақсад тақсим кунакай. дар мо агар як лагам боша, мо свичра намерасем, не ки мақсад ду лагам боша, свичр қад пайваст кард боша, мо А, Б, С, Д ёра мемонем. мақсад дар ҳолате ки як лагам боша, мо ҳеҷ кор намекунем. чун мекунем? вақте ки ҳамҷа кумем Q диапазон мемонем, 97 50 600 мемонем, частота фарқ надорад, мо автоматики слепой пояс мемонем. бародаро, мо кнопкаи кабута зер мекунем. хоб иҷа сета выключен мемонем, все хай хоҳем ҳамаша канали платни қатъи мемонемаш, автоматики да медоем, автоматики да намемонем, бар мерем, слепой сканер варда медоем. слепой автоматики чӣ канале ки ҳаста худаш запс мекунад, метиҳад океш мекунем. дар ин ҳолат слепой пояс автоматики чӣ канале ки боша, бе кодзанию, бе ама чӣ худаш мақсад автоматики мебурад бародаро. камтар интизор мешавем. бародаро намои каналҳои ай тараф радиоай намои каналҳо сабт шуда истодаe. намехел автоматики чӣ канале ки боша, слепой пояс да мемонем, ҳамаи каналҳоро мебарорад. бародаро, ягон чӣ нашен, фикр накунен, ягон зиқ нашен, ҳамаш корро ҳал дорад. ҳамхел хулоса чӣ канале ки ҳаст то охирша меравад, каналҳо сабт мешавад. бародаро, и тарафи платниай растгиҳоай, яъне каналҳои платниан, мо фақат платниро пояс додем. канали платни 258 бошам, хеле айда каналҳои беҳтаринай. мисол мо даш мекунем, автоматики сохранид мешавад. ин каналҳои платниай бародаро. на каналҳо ҳамаш баромад. номои каналҳо ҳам бародаро дар инҷа нишон десай. на бародаро, ин буд чӣ гуна сабт кардани каналҳо. бо худа паноҳ Аллоҳ бошад.